дандонҳои шикастаи ин динозавр дар боғи нави пойтахт баҳси зиёдеро миёни сокинон ва корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ барангехт. гурӯҳи рафтори мардумро дар рӯзи ид танқид мекунанд, гурӯҳи дигар масъулонро ки динозаври пастсифат сохтаанд. масъулони боғ мегӯянд, динозаврро бедандон оварда буданд. не вақте ки мо он айчи овардем, вақти чӣ мегӯям транспортировка овардан, вақти вай ба ҳамон шикастагӣ буд. ин худа ин ки мешкард инҷа ҳеҷ ка ҳақ надорад дароз шикани намисол худаш шикастагӣ будам хе вай мо роӣ мекунам ҳамон ҷое ки ҳамон компания ки мо ба даст чикадагӣ буд вай кас роӣ мекунам вай худашон ба гардан гирифта. зоҳиран мардуми зиёд дар рӯзҳои ид мақомотро ғофилгир кардааст. ин наворҳои рӯзи аввали фаъолияти боғ аст. издиҳоми зиёд барои воридшавӣ ба дунёи афсона. боғ ғунҷоиши 500 нафарро дорад. аввали рӯз камтар мушкил буду, баъд мо ҳал кардем мушкиломона. динозавр ин чон як вайда чизи нав буд, барои мардум мехост ки ҳама бинад, ҳама як вай шуданд, барои ҳамин камтар мушкил буд. лекин не ҳозир на мо одамон ман омада хушук рафта омадаи суистанд. динозаврҳои сунъӣ ҷузъе аз навгониҳои боғи навтаъсиси дунёи афсона аст ки 3 рӯз пеш барои сокинон боз шуд. маҷмӯаи фароғатии дунёи афсона дар майдони 2.5 гектар бунёд шудааст. дар рӯзҳои ид то 25 март вуруд ба ин ҷо ройгон аст, баъдан пӯлакӣ мешавад. шодмон ятим, зарангези наврӯзшоҳ, озодии душанбе.